салому дуруд ба мухлисони бошгоҳи барселона ва канали БАРСЕЛОНА. дар забони барселона марк Андре тер Штегенро барои барселонаро нигарон кардааст ва дар бошгоҳ дахлнопазирии дарвозабонро дар ҳайати асосӣ муҳокима доранд. рақобат барои Эрлинг Холанд байни топ дастҳои Аврупо хеле шадид сурат гирифта истодааст ва Холанд назар ба барселона айни замон ба Манчестер Сити наздиктар шудааст. ҳамлагари Манчестер Юнайтед Маркус Решфорд намехоҳад шаҳрномаашро бо Юнайтед идома диҳад ва тобистон бошгоҳро тарк кардани аст. барселона масъалаи трансфери Решфордро хеле ҷиддӣ омӯхта истодааст, зеро Маркусро ҳамчун ивазкунандаи Холанд дар барселона мебинанд агар аз ӯдаи ба имзо расонидани Эрлинг набароянд. шакли пурраи ин хабарҳоро имрӯз бароятон пешкаш менамоем. аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. ҳакун дар ягон ҷо позаи онбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. дӯстон, бозиҳои лигаи чемпионҳо давом дорад ва имрӯз низ мефаҳмем ки боз кадом дастҳо ба даври якчорниҳоӣ рохат меёбанд. ҳамчунин паго барселона яке аз рақобатҳои мушкили худро дар Туркия бар зидди Галатасарай мегузаронад. барои бозам ҷолибтар кардани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНА соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дарвозабони барселона марк Андре тер Штеген ба наздикӣ дарвозабони дахлнопазири ҳайати асосӣ буданашро аз даст медиҳад. тибқи хабари нашрияи АС чанд моҳ аст ки дар бошгоҳи каталонӣ баҳс намуда истоданд ки оё тер Штеген аз ӯдаи дарвозабони асосии барселона буда дар оянда мебароед ё ин ки мавқеашро аллакай аз даст додааст ва бояд ӯро иваз намоянд. махсусан натиҷаҳои охири ӯро дар даста қайд менамоянд ки ҳамагӣ дар 63% зарбаҳои футболбозони рақиб тер Штеген сейф менамояд ва ин бадтарин натиҷаи дарвозабони олмонӣ аз рӯзи омаданаш ба барселона аст. дар мавсими имсола дар байни дарвозабононе ки омори сейфҳояшон ба қайд гирифта шудааст, тер Штеген дар ҷои 20-ум қарор дорад ва ҳар сол натиҷаҳои ӯ бадтар шуда истодааст. дар барселона тасмим гирифтанд ки барои рақобат бо тер Штеген дарвозабони нав ба имзо расонанд ва ҳамин гуна дахлнопазирии ӯро аз байн баранд. барселона аллакай шорт-листи дарвозабононе ки ҳамчун ивазкунандаи тер Штеген маҳсуб мешаванд омода намудааст, вале аз ҳама ҷиддӣ ва асосияш дарвозабони 23-солаи Гранада Луиш Машимиано мебошад. тобистон неторо аз барселона ҷавоб медиҳанд ва ба хотири оне ки муҳлати шаҳрномааш то соли 2023 аст ба ӯ ҷубронпулӣ пардохт намуда шаҳрномаашро қад менамоянд. роҳбарияти барселона ба ду гурӯҳ ҷудо шуданд ва гурӯҳи якум бар он назаранд ки Иньяка Пеняро аз иҷора баргардонанд ва рақиби тер Штеген барои ҳайати асосӣ намоянд. гурӯҳи дуюм барои ба имзо расонидани Луиш Машимиано пофишорӣ доранд ки варианти беҳтарин маҳз дарвозабони Гранада аст, вале баромаде ки Пеня бар зидди барселона кард дар камнол шансҳои ӯро чандин маротиба барои баргаштан ба барселона зиёд намуд. хави низ дар мусоҳибаи худ иброз кард ки мувофиқи нақша Пеня ба иҷора рафта баъдан ба бошгоҳ баргардонида мешуд ва ин нақшаро онҳо иваз карданӣ нестанд. ва худи Пеня низ гуфт ки худро барои дарвозабони асосии барселона намудан омода намудааст ва мехоҳад ки ба бошгоҳ баргардад. ба фикри шумо дӯстон, кадоме аз инҳо варианти беҳтар мебошад? вариантҳои худро дар комментария нависед. рақобати финалӣ барои ба имзо расонидани ҳамлагари Боруссияи Дормунд Эрлинг Холанд байни топ дастҳои Аврупо ба наздикӣ ба анҷом мерасад. якчанд рӯз аст ки мубориза хеле шадид сурат гирифта истодааст ва мувофиқи гуфтаҳои рӯзноманигор Луис Мигел Санс ҳафтаҳои наздик Холанд пурра ба як хулоса омада дастаи интихоб кардаашро расман эълон менамояд. Манчестер Сити назар ба Реал Мадрид ва Барселона хеле пешрафти калон кардааст барои ба имзо расонидани Холанд ва бештар аз 40 млн евро мукофотпулӣ барои Эрлинг ва наздикон пешниҳод кардааст то ки барои гузариш ба Сити розигӣ диҳанд. Реал Мадрид бошад танҳо 20 млн евро ва шояд аз ин зиёдтар низ пешниҳод намояд, вале Барселона то ҳол ягон пешниҳоди дақиқ барои Холанд накардааст. Манчестер Сити омодааст ки бештар аз 100 млн евро барои трансфери Холанд масраф созад ва ба Холанд ваъда додааст ки баъди 4-5 сол монеи гузариши Эрлинг ба Испания нахоҳад шуд, зеро медонад ки орзуи ӯ дар Ла Лига бозӣ кардан аст. Реал Мадрид низ мукофотпулии гарон ба мисли Манчестер Сити пешниҳод накардааст, зеро мадридиҳо боварӣ доранд ки муносибати хуби онҳо бо Дормунд дар интихоби дастаи ояндаи Холанд мусоидат менамояд ва лоиҳаи онҳо дар оянда ки аз ду лидер Холанд ва Мбаппе иборат аст
даст Эрлингро ҷалб намудааст. Аммо Барселона боварӣ дорад, ки муносибати олии Жоан Лапорта бо агенти Холанд Мино Раёла боис мегардад, ки ҳамлагар Барселонаро интихоб намояд. Тибқи хабарҳои охир баъди мулоқот бо Хави, ки хеле лоиҳаи хуб барои Холанд пешниҳод кардааст, новобаста аз вазъи бади иқтисодии Барселона, Эрлинг эҳтимолан каталониҳоро интихоб менамояд. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Барселона тасмим гирифтааст, ки нақшаи Б барои ба имзо расониндани топ ҳамлагар дар тобистон омода созад ва дар сурати қатъ гардидани трансфери Эрлинг Холанд каталониҳо бояд ивазкунандаи арзандаи ӯро пайдо намоянд. Яке аз лобозоне, ки ҳафтаҳои охир ӯро аз ҷониби Барселона хеле ҷиддӣ омӯхта доранд, ин ҳамлагари ҷавони Манчестер Юнайтед Маркус Решфорд аст, ки чанд сол пеш ҳадафи асосии Барселона барои гузариш ба бошгоҳ маҳсуб мешуд. Яке аз беҳтарин футболбозони Юнайтед аз вазъи ҳозираш дар даста қаноатманд нест ва мехоҳад, ки тобистони Юнайтедро тарк намояд. Ба ғайр аз Барселона, дастаи дигари Англия Арсенал низ трансфери ӯро хеле ҷиддӣ омӯхта истодааст. Шаҳрномаи Решфорд бо Манчестер Юнайтед дар соли 2023 ба анҷом мерасад. Ваъда рафзанаи трансферии тобистона яке аз имкониятҳои бузурги трансферӣ барои топ дастаҳои Аврупо ба шумор меравад. Дар соли 2019 низ Барселона кӯшиш карда буд, ки Решфордро ба имзо расонад, вале Маркус билохира шартномаашро бо Юнайтед идома дод. Трансфер маркет Решфордро аз 80 миллион евро болотар нарх гузоштааст ва ин барои Барселона хеле мушкилии гарон эҷод мекунад. Вақтҳои охир Барселона бо Решфорд дар алоқа аст ва каталониҳо боварӣ доранд, ки дар Камп-ноу Маркус боз ҳам беҳтар мегардад, вале монеи асосии трансфери Решфорд маблағи гузаришаш ва маоши ӯ дар Барселона шуда метавонад, ки дар Юнайтед хеле маоши калон дорад ва агар Барселонаро интихоб намояд, Решфорд якчанд маротиба бояд маошашро ихтисор кунад, ки ин кор хеле шубҳанок аст. Шумо доираи ин футболбоз ва трансфери ӯ ба Барселона чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман вариантҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.